ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дорӯҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дорӯҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дорӯҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. сардори UFC Дана Уайт оиди баромади Майкл Чендлер дар муҳориба зидди Чарлз Оливера фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Майкл Чендлер ба монанди боксёри машҳур Артуро Гати аст. ғалаба, бохт ё ин ки ничия фарқ надорад. баъди муҳорибаҳои ӯ ягон кас аз майдон норозӣ намеравад. муҳорибаҳои ӯ доимо шавқовар ва дурахшонанд. Оливера тамоми муҳориба ӯро ба замин меафтонид, аммо дар охир Чендлер вақте ки ба пуш буд ба по бархеста тавонист ва ба Оливера зарбазаниро сар кард. ин шахс ҳама вақт пирӯз шудан мехоҳад. доимо барои ҷангидан мебарояд ва барои Майкл Чендлер UFC ҳамеша хонааш аст. то он вақте ки ӯ карьераи худро ба анҷом нарасонад, ӯ метавонад ки дар ин ҷо баромад кунад. мо ӯро ба ягон ҷо сар намедиҳем, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки Майкл Чендлер дар UFC 6 муҳориба гузаронидааст, 2 маротиба пирӯз ва 4 маротибаи дигар мағлуб шудааст. ҷангвари машҳури UFC Майкл Веном Пейҷ нақшаи ҷангии худро зидди Шара Буллет гуфт. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. бо эҳтимоли калон ин муҳориба дар стойка мегузарад, аммо худро беҳтарин зарбазан дар UFC мешуморам. Шара ҷангвари ғайриоддӣ ва хеле чолок аст. баъзе вақт ӯ чунин корҳое мекунад ки худаш намедонад ки чӣ рух медиҳад. ин корҳои ӯ ба рақибон мушкилиҳои иловагӣ меорад, чунки ин корҳое ки ӯ мекунад омӯхтан хеле душвор аст. ӯ ҷангвари дурахшон аст ва ман умедворам ки мо бо ӯ дар октагон вомехӯрем ва як муҳорибаи дурахшон дар стойка ташкил мекунем, ки чунин муҳорибаро ҳоло ҷаҳон дидагӣ нест. ин муҳориба бояд ки оташин шавад. нақша ҳамин гуна аст. Шара ба зарбазании худ боварӣ дорад ва агар ки ӯ гӯштин нагирад, пас беҳтарин мешавад. мо бо ӯ дар стойка зарбазании хуб ташкил мекунем, гуфтааст Веном. ва дӯстон, аз рӯи овозаҳо Майкл Пейҷ муҳорибаи навбатии худро зидди Шара Буллет дар Арабистони Саудӣ рӯзи 1 феврал мегузаронад. айни замон ташкилоти UFC ин муҳорибаро эълон кардагӣ нестанд, аммо ба наздикӣ эълон хоҳанд кард. ва боз дӯстон, чанд соат пеш як дӯсти Майкл Пейҷ бо номи Ҷамал Алӣ хабар дод ки Веном дини исломро қабул карда мусалмон шуд. ашҳаду алла илаҳа илlalloh ва ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоh. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Subhanallah. ва дӯстон, чӣ гуна ки дар ин навор дидед, Майкл Пейҷ дар ҳақиқат дини исломро қабул кард ва мо низ ӯро табрик гуфта ба дини ислом хуш омадӣ мегӯем. акнун ӯ низ бародари мусалмони мо шуд ва барои ин кор мо албатта ки шодем ва ба ӯ имони мустаҳкам ва барор дар зиндагиаш хоҳонем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.